соҳаи чорводорӣ ки таи чанд соли охир рушди бештар намудааст, сатҳи таъминотро бо гӯшту шир беҳтар кардааст. барои рушди соҳаи чорводорӣ ҳифз намудани он аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ шарт ва зарурӣ арзёбӣ мегардад. олимони соҳа маслиҳат медиҳанд ки вобаста ба гармшавии иқлим ҳамкории олимон бо чорводорон бояд бештар гардад. бемориҳои мавсимие ки мавҷуд буданд, яъне мавсими худро тағйир доданд. Чорводорон аллакай ба як қатор мушкилиҳо дучор шуданд ва институти тибби ветеринарӣ дар ин ҳолатҳо ба хоҷагидорон ҳамкорӣ дошта, яъне тавсияҳои ҳам илмию ҳам амалӣ ба онҳо тавсия медиҳанд. семинари илмию амалии минтақавии ташхис, табобат ва пешгирии бемориҳои сироятӣ ва зоонозии чорвои кишоварзӣ ки дар институти тиббии ветеринарии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон баргузор гардид, олимон доир ба табобат ва пешгирии бемориҳо баромад намуда ба чорводорон маслиҳатҳои муфид доданд. семинари илмию амалии минтақавӣ бо иштироки мутахассисон ва хоҷагидорон аз минтақаҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд ки дар он масъалаҳои мубрами соҳаи чорводорӣ, хусусан хуруҷ ва пайдоиши бемориҳои соҳаи бемориҳои сироятии ҳайвонот, парранда баррасӣ гардиданд. қайд гардид ки дар натиҷаи амалӣ намудани корҳои илмии тадқиқотӣ ва татбиқи он дар истеҳсолот, олимон ба як қатор дастовардҳои илмӣ ноил гардиданд ки барои ташхису роҳҳои муосири табобат, пешгирӣ ва мубориза ба бемориҳои сироятию зоонозӣ ва рушди соҳаи чорводорӣ мусоидат намуда истодааст. тури солҳои охир як қатор ваксинаҳо бар зидди бемориҳои сироятӣ аз қабили ваксинаи бразот, салмонеллёз, бемории сироятии плевропневмонияи бузҳо ва инчунин дар зидди бемориҳои сиҳрон маводҳои биологӣ таҳризӣ намуда силсилаи озмоишии онро дар шароити озмоишгоҳ пурра санҷида ба натиҷаҳои мусбит ноил гардид. бояд қайд кард ки он маводҳои биологие ки бар зидди бемориҳои сироятӣ таҳризӣ шуданд дар хоҷагиҳои чорводор низ татбиқ шуда ва ба натиҷаҳои мусбит низ ноил гарданд. олимони институти тиббии ветеринарии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ба хоҷагидорон мунтазам кӯмакҳои илмию методӣ расонида, ҷиҳати татбиқи дастовардҳои илмӣ дар амал тадбирҳои саривақтӣ меандешанд.